Ассалому алайкум ҳамватанони азиз. Имрӯз як навори дигар дорам дар мавзӯи одоби шаҳрнишинӣ ва як масъулияти инсонӣ гӯем. Зеро на ба ҳар кас чӣ гуна мушоҳида менамоем, ақл мерасад, фаросат мерасад ва дарки шаҳрнишинӣ, масъулияти шаҳрнишинӣ мерасад. Зеро як навори дидам дар шаҳри Душанбе, як нафар ҳамватани бемасъулияти мо, бефарҳанг, бемаданият дар мошини саввораи худ ки ба куҷое равон аст, аз тирезаи мошинаш уребча бо забони тоҷикӣ ва бо забони умумифаҳм памперсро мегираду ба самти кӯча мепартояду бепарво меравад. Лекин хушбахтона ҳамватанони ба масъулияти мо ва фарҳанги мо ҳастанд, ки он касро то охир роҳнамоӣ менамоянд ва ба мақомотҳои дахлдор маълумотро мерасонанду Душанбе полис, ки беҳтарин кору фаъолиятро пеша кардааст, он касро дарҳол дарёфт менамояд ва аксу наворҳои ӯ дар шабакаҳои иҷтимоӣ мебарояду ӯро ҷаримабандӣ мекунанд.